Ассалому алайкум мардуми ютуб подписчико, мардуми дурай ватан ҳама каса созен хубен. Ирӯз 15 октябри соли 2024 рости навор кардем барои шумо. ирӯза наворда 11 та хона ва квартираи фурӯшӣ ва як дона эълон баҳри шумо тамошо кунем. дӯстон, чизе ки барои фурӯши реклама дорен дар WhatsApp монроӣ намоен. видеонавори баъдна реклама карда фурӯшта мегзорем. мақсади рӯза наворда ҳаст аз шаҳри бохтар беҳад бисёр кардаган хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, эълонҳои ирӯза. як бародарда замини фурӯшӣ дар кора дар эълони рӯза. квартира дар бохтар, хонаҳои замин дар бохтар, хонаҳои замин дар душанбе ва квартира дар душанбе, дар ноҳияи хурусон, дар шаҳри кӯлоб, дар ноҳияи восеъ, ноҳияи фархор. хулас навори зур. по-братски меҳнатҳоро қадр кунен, подписаться кунен, лайкҳоро бизанен. навора мо сар мекунем дӯстон. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Савдо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марама занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд. 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин хел устуҳо дорен, акаи Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали ютуби Савдо ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстони азиз, аввалин эълонро тамошо кунед. мега ассалому алайкум дӯстони азиз, акамон мада замин дар кора аз ноҳияи рӯдакӣ тарафҳои Истиқлол 2 ё 3 то 30,000 сомона. мақсад то 3 сутиқ боша мегирем. касе ки дора зангам бизанен, мехарам. бачакҳое ки аз тарафҳои ноҳияи рӯдакӣ Истиқлол 2 ё 3 замин дорен, акара занг занен. дӯстон, кадомитон да эълон дар кора ранги ҳамин бародар эълон мекунем. мақсад замина тариқи эълон фақат меёвен. ихел фурӯхтан прямой мумкин нест. бачаҳои азиз, фақат эълон мекунем, байни якдигар чахчах мекунем. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Қумсангир, дукомната, сохтмони нотамом. хонара ба лои бардоштиянд. 23 сотиқ масоҳат дорад. 55,000 меган. бо маслиҳатам мекунанд дӯстон. 55,000 сум, 23 сотиқ масоҳат. анаира мегирен. 4-5 сол пас 150,000 зиёд мешавад, чунки рӯз то рӯз замино, хонаҳо ҳама қимат шидестанд. бачаҳои азиз, занг занен. мега дарозиш 15 бараш 4 обсвет дора. сохтмони нав, нотамом. дивол 4,5 ба 3. наздикиштам мактаб дора. беморхонаам дора мегам. масҷидам дора. сертификат дора. хулас ба астраҷӣ боша, караван астраҷӣ алишам мекунем меган. занг занен, қатъяка маслиҳат кунем. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри бохтар, Фурғонтепа, 3 сотиқ, 4 комната, нархш бо маслиҳат. рақама барои тамос 8909, WhatsApp шон 7439. бачакҳои TikTok, Instagram маълумоти пурра оиди ҳамин хона дар YouTube канали Савдо ТВ ҳай. барои реклама чизе боша муроҷиат кунед. канали Савдо ТВ баҳри шумо ҳай. ҳаррӯза 10-12 хона навор мекунем. нашоти хона бачаҳо: 2 ҳамом, 2 кухни, хона бо шарту шароити зиндагӣ муҳайё кардагиай. мақсад дар хона боз камера задагиан. муомилаи хубам мекунем меган. агар савдои соз кунен,
ба тамоми чизу чора мефурӯшем, меброем, мерем, мегӯям соҳиби ҳамин хонае ки дар шаҳри Бухтараи Қурғани Пешнада қарор дорад. Худотон дӯстон занг занен, маслиҳат карда бигирен ша. Лайкотон ҳамонен. Фақат пабраски бачаҳо ад души дастгира фаромӯш накунен. Мақсад мо меҳнат мекунем фақат ба хотири шумо. наврои моро бо диққат то охир тамошо кунен. Рақамҳои худо шонда нашоти ҳар як хона занг занен. Мода занг назанем бачаҳои азиз. бародароҷони азиз, касоне ки дар Русия қарор дорем кору фаъолият мекунен, шумода билети донишҷӯӣ лозим бошад, дар WhatsApp бародар мо далер муроҷиат кунен. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёр мекунанд. ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор метавад. шумо як сурати 3/4 рӯй мекунед аз миён боло. акай далер дар хизмати шумо ҳай. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯ тайёр мекунанд. ба дили пир дар WhatsAppшон аз номи канали мо муроҷиат кунед бачаҳо, зангш бизанед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ дӯстон. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 25 сотих масоҳат. нигоҳ кунед. 6 комнатага. ноҳияи восе деҳаи Хуҷамумин меган. кӯҳи Хуҷамумин шинаида бошед, агарам хеле ҷавоб мақсад. нархша 200 000 сомон. дар ноҳияи восе хона мақсад нами хеле састаяни. баъд нес фасон хушрӯ ремонт кардагӣ. дар деҳаи Хуҷамумин 6 дар хона. масоҳати бениҳоят калони 25 сотих. агар харидори аниқ бошен занг занен, маслиҳат мекунем. нашоти хона маълумоти пир раша дӯстон. WhatsAppшон ахираш 48 14 занг бизанен. дӯстони азиз, хона, замин, мошин, квартираи фурӯшӣ дар шумо бошад, агар дар ҳамин WhatsApp-и мо рӯй кунен, навори баъдина реклама карда фурӯшта мегузорем. мақсад дига ба ҳаракат мекунем ки фурӯхта битем. чунки канали Саудо ТВ и канали харид ва фурӯши хонаҳоай. лайкора бижиқен, подписатсия кунем бачаҳо. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. ана хона ва мана хона. хонаи фурӯшӣ 4 комната, масоҳати 6 сотих. ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Қалъа, деҳаи Хенав будааст. мақсад ака намедонем хеле чӣ ҷо боша. хонара бинен, чӣ хел фасон зур. 185 000 сом. ана ҳамин хонара мо дар аблошкаи видео мондем. 185. рақамҳои дастӣ 0483 да занг бизанед. ноҳияи Хӯросон, ҷамоати Қалъа, деҳаи ака чӣ боша Хенав, 4 дар хона, 6 сотих масоҳат. боз кули 35 тонага дора мега. евро ремонт. ина 35 тонага кул. евро ремонт кардагӣ ҳама чӣ дора. баня, кухни. мақсад мехри хав мекунӣ. ина мехели ремонти фасон қатӣ 185 таш мефурӯшанд. бо худотон дӯстон зангават ка чахчах кунед. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 2 комната, масоҳати 6.5 сотих. деҳаи Заргар, шаҳри Бухтар, Қурғани Пешина. 180 000 сомонӣ нархаш муайян шид. ассалому алайкум мардуми хонахар мега. бародари азиз, хонаи фурӯшӣ дорем дар шаҳри Бухтарай, деҳаи Заргарай. хоб деҳаи ғиштзавод мақсад намеҷа. 2 хона бо 1 калидор, 1 баня. хоб мақсад соҳибхона мега ки беҳуда занг назанен. ҳамин рақамҳои 0006 да касоне ки харидори аниқ ҳастанд, ҳамун нафаро метавонен занг бизанен. бо каму беш нашоти нарх навош маслиҳат мекунем. вақте ки хонаҳотон рӯй мекунем бачаҳо, видеонавор карда фасонка рӯй кунем ки ҳамин тамошобинам дам мегирам. ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 1 комната квартира қабул кардем бачаҳои азиз. дар 4 ошёна, 48 квадратный метр. айни ҳол дар 3 микрорайони шаҳри Турсунзода қарор дорад. нархи ҳамин квартира 210 000 сум муайян шид. 210 000 меган, савдош мекунам бо. мақсад срочнаи бачдагиай, ба ҳамин хотир арзонаш мондан
касе ки мехара ина қатияка чахчах ин рақамои 0990 ҳози занг бизанен. дар аму комментария нависен аз куҷо то чанд сомона шумода хона ё квартира дар Курай навори баъд на ҳаракат мекунем ки мо ҳамихе хонаҳои хос дили шуморо навор кунем. дӯстон, мо ҳам меҳнат мекунем барои шуморо ҳаракат мекунем хонаҳои арзон навор кунем, хонаҳое ки арзонанд, басифатанд, ҳамоша монем. ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳаштум дукомнатни квартира дар шашум этаж 45 квадратни метр. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, ноҳияи Кушониён. ана ҳамуҷа қарор дорад Кушониёни Бохтар хулас. инами хона бо тамоми санъат кардагианша 240 савдо дора. ватсапшон 3433 ахираш. ҳами рақамода метонен тамос гирен. вақте ки мақсад хона реклама куной азиз, касоне ки хона дорен, чем ами сурат видео хубай, чем видео хилмон рафта видеонавори фасон кунем, хелиш бо дигар касе ки дора мақсад пешниҳод кунен кадомаш мақбулаш ҳам хе рекламатон мекунем. доми 6 этажа хона дар 6 этаж качествени ремонт кардагӣ зур бари больница, мактаб, магазин, аптека ҳамаш наздикай занг занен. мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. квартираи нӯҳум яккомнатни квартира дар дуюм этаж 35 квадрат метр. шаҳри Душанбе, Гипроземда қарор дора. 400 000 сомон нархаш. хона бо тамоми санъат. мақсад бачаҳо чӣ хел бугумака ҳози айни ҳол территорияи шаҳри Душанбе хонаҳо беҳад қиматанд. мо ҳам ҳаракат мекунем ки ами арзонтароша навор кунем. баъзе хонаҳо ҳастанд 500 000 ай просто коробкаи бача медонен. квартираи 500-600 000 ай боз ҳамон коробка. хеле арзонтароша ҳаракат мекунем навор кунем. бари шумо як хонака мега дар дуюм этаж доми 4 этажаи кирпични Душанбеда Гипроземда қарор дорад. маълумоти бештарша худотон аями соҳиби ами квартира рақамои 8814 занг занен. ина ҳами занида қарор дорад дуюм этажда. таш магазин нигоҳ кунен. даҳумин квартираи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ будааст. се комната масоати 5 сутих. шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, Кушониёни Янгиюлда қарор дорад. 5 сутих масоат инами састияни гуфтиам мардак 335 000 сум нархаш. рақамои 537 ахирашда занг бизанен. тамоми санъат, фасон, ремонти зури замонавӣ кардагӣ. ихелаки 335 000 суми кам нестай. айни ҳол нархнао беҳад қиматай бачак азиз. худотон бо занг бизанен, чахчах кунен, маъқул боша бигиренша. срочна фурӯши ҳавлӣ 5 сутих. хоб Кушониёни Янгиюлда қарор дорад. маълумоти бештар занг занен. ба ҳама шароитҳои хуб, таъмири хуби замонавӣ кардагӣ, муомилаи хубам мақсад мекунемша касе ки конкретни харидори аниқ ҳастен. 11-ҳамин квартираи фурӯшӣ дӯстон. квартираи фурӯшӣ яккомнатни квартира 4 этаж 33 квадратни метр. ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе. хонаҳои ирӯзода аз Душанбеу аз Бохтар беҳад бисёр рӯй кардианша. ба ҳам хотир наворш кардем. хелаки тарафҳои Душанбе талаботи хонаҳо бисёр. ба ҳам хотир қиматан камтар нарх наво 340 000 савдои хуб мешавад. инами занияда қарор дорад. хона дар чораҳаи диагностика қарор дорад. адрес хоб шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. дар 4 этаж 33 квадратни метр. маълумоти пурра занг занен. бо камтарак мақсад савдо ҳам мешавад. чизе ки дар расм мебинен ҳамаш ҳастай. бо тамоми чиз чораш хона фурӯхта мешавад. дӯстон азиз. 12-ҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки се комната масоати 5 сутих. дӯстон азиз, масоати 5 сутиха, се комната, маҳаллаи Шатал,
Лагмон 2 шаҳри Кулоб. Хона коробка 179,000 сум нарх бо савдош мекунанд. Рақамҳои WhatsApp 3329 занг занед. Хонаи нотамом, коробка, маҳаллаи Шатал, Лагмони 2, канечкаи тангинои 7. Документош 100%, без проблема алишам меша, ба сексия алиш мекунам, маълумоти пурра занг занед. Хулас дига ба ман қарорӣ кардам бачаҳо. Ба 11 дона хона ва квартира ва як эълон навори ирӯза тамом шид. чизе ки дар шумо боша барои фурӯши реклама дар WhatsApp мо рӯй намоед. Мо навори байдина худо ход эълонш мекунем, фурӯшта мегузорем. Масъалаи заминхаро шуморо фақат эълон мекунем, тариқ эълон метавонед заминотонро ёбед. Прямой мақсад рӯймо намекунанд. Навора кадоми шумо то охир тамошо кардем, дар аму комментария нависен ки мо то охир тамошо кардем. Барои реклама муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона чизе боша, лайкотонро монед, подписатсияро фаромӯш накунед. Баъзе вақт меша ҳолатое ки мо дар хонаҳои арзон рӯй мекунанд. хеле ҳолатҳо мешавад. Хулас ҳамин подписатсия кунед, зангуларо висакунед, хабардор мешавед. Зинда ва